инсонҳо қандро мешикананд, то аз таъмаш истифода кунанд. ҳезумро мешикананд, то ба гармои оташ бирасанд. ғурурро мешикананд, то ба афтодагӣ бирасанд. сукутро мешикананд, то ба овозе бирасанд. инсонҳо барои тамоми шикастанҳо далоили хубе доранд. аммо ман ҳанӯз нафаҳмидам, инсонҳо чаро дилро мешикананд? зиндагиро тай кун. он гаҳ ки ба баландтарин қуллаҳояш расидӣ, лабханди худатро нисори тамоми сангрезаҳое кун, ки поятро харошидаанд.